баъзеҳо меоянд дар намоз ният меоянд, мисол намоз мехоҳӣ мега аллоҳу акбар мега ин хе меқапа не мисоли аллоҳу акбар мега ин чие ё ки меоянд аллоҳу акбар ё ки аллоҳу акбар ҳамира тарзи дурустша нишон битаям мардумда ки чӣ гуна биёнд мисол ният кунанд аллоҳу акбарро чӣ хел бигӯянд ира баъдан ҳазрат иншааллоҳ масъалаи по мемонанд баъзеҳо меоянд намоз мехонанд мисол она мехеланд мисол ҳамихел мисол она мехел мисол баъзеҳо она мехел хай пошона да масъалаи пову мисол амира як фаҳмон иншааллоҳ беҳтарин мешава фикр мекунам дар мазҳаби мо чӣ хеле амира ман дар мазҳаби хумон мисол имом абу ҳанифа бале раҳимаҳуллоҳ ки яке аз имомои беҳтарин олим буд мисол мутакаллим буд муҳаддис буд атец мазҳаба атец мазҳаба як мазҳаб буд масалан ҳамон китобода омадаги ҳама чӣ нишон будаги мисол вақте ки намозро сар мекунем ина дасту мегӯям бояд ӯ пои гӯшо бош ина аллоҳу акбар ҳамихи вақте бурдем ина